салом алейкум, хуш омадед ба канали ютуби ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи бо кадом сабабҳо яъне шаҳрвандони дигар давлатҳо дар Русия РВП вид на жительство гражданство гирифта наметавонанд. онҳо сарсону саргардон мешаванд. сабабҳои асосӣ яъне хато будани ҳуҷҷатҳо аст. кадом ҳуҷҷатҳо хато мешаванд ва чӣ гуна хато мешаванд, чӣ бояд кард ки ҳуҷҷатҳои шуморо рад накунанд, отказ накунанд. барои ҳамин видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед, сарсону саргардон нашавед. нафароне ки аз Тоҷикистон яъне ба Русия омаданед барои ҳуҷҷат кардан, аз рӯи падар ё аз рӯи модар ё аз рӯи фарзанд шаҳрванди Русия гирифтанед, ё ки мутахассиси хуб ҳастед ва бо программа переселение омаданед ва бо ҳар як сабабе ки шумо ба Русия омада шаҳрванди Русия шуданед, пеш аз ҳамон давлате ки меоед, хо Тоҷикистон, хо Узбекистон, хо дигар давлат, пеш аз ҳамон ҷо омадан ҳама ҳуҷҷатҳои худро пурра санҷед, барое ки дар оянда сарсону саргардон нашавед. ҳуҷҷатҳои худро аз аввал аз чӣ месанҷед? Мана бинед свидетельство рождения, шаҳодатнома дар бораи таваллуд. вақте ки барои фарзанд ҳамин шаҳодатномаи таваллуд мегиред, дар ҳамон ҷое ки шумо ҳамон ҳуҷҷатро мегиред, ҳатман паспорти зану шавҳар ва шаҳодатномаи ҳамон зану шавҳар бояд бошад ки аз рӯи шаҳодатномаи таваллуди шумо, аз рӯи паспорти шумо анами шаҳодатномаи таваллуди фарзанди шумо бехато бошад. як ҳарф, як рақам хато бошад, оянда ҳам барои падару модар, ҳам барои ҳамон фарзанд проблема мешавад, барое ки ҳуҷҷат супоридан дар Русия. анами шаҳодатномаи таваллуде ки шумо мебинед бланкаи нав, ана ҳозир бланкҳо ҳар хел мешаванд сол ба сол, аммо дар ҳамин бояд ки ягон ҳарф хато набошад. масалан ҳаст ки ҳамон Таҷикистана хато менависанд, баъзеаш бовар кунед, баъзеаш ҳамон Узбекистана хато менависанд. масалан графаи узбекӣ дорад, тоҷикӣ дорад, графаи русӣ дорад. масалан ҳамин шаҳодатномаи таваллуд бояд ки ҳамон номи ҷумҳурӣ бехато бошад, ному насаби ҳамон шаҳрванд бехато бошад. дар куҷо таваллуд шудааст, масалан вай деҳа аст, мана шаҳр аст, қишлоқ аст, ҳамон бояд бехато бошад, чунки назорат сахт мешавад. район аст, ноҳия аст, яъне бояд бехато бошад. ғайри ин ҳамон падару модар, мана дар графаи падару модара ному насаби падар бехато бояд бошад, соли таваллудаш қатъӣ, аз модар низ бехато бошад. анами шаҳодатномаи таваллуде ки ному насаби падару модар аст, бояд дар ҳамон оила чанд нафар фарзанд аст, ҳамин номи падару модар дар ҳамон шаҳодатномаи таваллуди ҳамон фарзандон як хел бошад. масалан падару модари онҳо як аст, ному насаби онҳо бояд як хел бошад, ягон ҳарф хато набошад. чанд нафар фарзанде ки бошад, ному насаби анами падару модар бояд дар шаҳодатномаи таваллуд як хел бошад. ғайри ин гуфтаниам, нафароне ки шаҳодатномаи таваллудро мебинед, ягон ҳарфи шумо хато набошад ва баъдан аз шаҳодатномаи таваллуд дида оянда мешавад, масалан паспорти шумо бехато бошад ва баъди паспорт аттестати шумо бехато бошад, баъд диплом дошта бошед, дипломи шумо бехато бошад, хати ЗАГС агар дошта бошед, оиладор бошед, хати ЗАГС ҳам хел бехато бошад. баъдан шаҳодатномаи таваллуди фарзандон пурра бехато бошанд, баъди фарзандон падару модари, масалан зану шавҳар, чӣ мард падару модараш ё зан падару модарашро бояд шаҳодатномаи таваллуди онҳоро бинад, ягон ҳарф хато набошад. баъдан шаҳодатномаи таваллуди масалан бародар, ака додар, хоҳар, апа низ бояд шаҳодатномаи таваллуд ва паспортҳои онҳо низ бехато бошанд, чунки масалан бинед баъзеҳо мешаванд ки падар модар дар ҳамин графаи падар модар номи, масалан дар бародар номи падар як ҳарф хато аст, дар хоҳар номи модар як ҳарф хато аст. ана ҳамин проблема мешавад. проблемаи чӣ хел мешавад? масалан гирем зану шавҳар агар ҳуҷҷатҳои онҳо бехато бошанду фарзандони худро бехато ҳуҷҷатҳояшонро ҷамъоварӣ карда оварда супоранд, дар оянда масалан бо программа переселение ё аз рӯи падари онҳо шаҳрванди Русия аст, мехоҳанд ки фарзандон аз рӯи падар шаҳрванди Русия гиранд ё аз рӯи модар гиранд, масалан омада месупоранд. вақте ки анкета заявление пур мекунанд, ҳатман дар ҳамон анкета заявление масалан ҳар як шахсият масалан менависад аъзои оилааш аввал ки аст, зану шавҳар, масалан мард менависад занаш фалонӣ, фарзандош фалонӣ, зан менависад зан номунасабаш ва шавҳараш номунасабаш ва фарзандонаш. ғайри ин менависанд номи падару модари худро. ҳар як инсон масалан мард менависад номи падару модарашро ва апау хоҳар, акау додарашро дар ҳамон анкета заявление. зан низ менависад номи падару модарашро, акау додар, апау хоҳарашро. барои ҳамин дар анкета ҳатман мепурсанд инро
навиштан лозим, бехато навиштан лозим ва ҳама ҳуҷҷатҳо бояд бехато бошанд. Масалан гирем вақте ки аз рӯи падар модар шаҳрванди Русия мешавед, ҳамаи ҳуҷҷатҳо ки тафтиш бурдед, баъзеҳо мегӯянд кадом ҳуҷҷатҳо асосиянд. охир ҳамин ҳуҷҷати асосӣ чи аст? Шаҳодатномаи таваллуд аст, аттестат, диплом бошад, диплом, военный билет, масалан хати ЗАГС оиладор бошад. ана ҳамино ҳуҷҷатҳои асосиянд барои шаҳрванд. ҳамин ҳуҷҷатҳои асосиро бояд ки аз рӯи ана ҳамин шаҳодатномаи таваллуд, аз рӯи ана ҳамин пурра бояд ки тафтиш баред. ҳар як ҳуҷҷати шумо бояд аз рӯи ана ҳамин шаҳодатномаи таваллуд бошад, бехато бошад. чунки баъди шаҳодатномаи таваллуд паспорт аст. агар дар паспорт як ҳарф хато бошад, дипломам аз ҳамун рӯи паспорт меравад, дипломам хато мешавад, аттестатам аз рӯи паспорт меравад, хато меравад, военный билетам аз рӯи паспорт меравад, хато меравад. дар охир мебинед ки дар шаҳодатномаи таваллуд масалан як ҳарф хато шудааст, масалан хато рафтааст. барои ҳамин бояд ки эҳтиёт бояд бошед. агар вақте ки аз Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва дигар давлат омаданиед, пурра ҳуҷҷатҳои худро санҷед. аз шаҳодатномаи анами таваллуд саркарда санҷед, баъдан ба дигар ҳуҷҷатҳо гузаред. ҳама ҳуҷҷатҳоро ки дидед, тафтиш бурдед, агар хатогӣ пайдо шуд, марҳамат ба ҳамун муроҷиат кунед. сабти асноти ҳолати шаҳрвандӣ, яъне САШ, ба ҳамун идораҳое ки ба шумо ҳуҷҷат медиҳанд муроҷиат кунед. чи дар Ӯзбекистон, чи дар Тоҷикистон, чи дар дигар давлат муроҷиат кунед, хатогии худро нишон диҳед, то ки хатогии шуморо ислоҳ карда диҳанд. вақте хатогиро ислоҳ мекунед, ҳатман справка маълумотнома диҳанд ки бо ҳамин сабаб яъне ҳуҷҷати шумо иваз шуд. чунки вай справка, вай маълумотнома оянда бо дар Русия мумкин дар кор шавад. ғайри ин гуфтаниам ки вақте ки ҳуҷҷатҳои шумо хато бошанд, шумо на ин ки ба худ зарар мерасонед, ба аҳли оила оянда, ба фарзандон зарари ҷиддӣ мерасонед. баъд проблема мешавад. барои як ҳарф ки шуморо сарсону саргардон кунанд дар Русия барои гирифтани РВП, вид на жительство, гражданство, шумо донед ки рафтан омадан аз Русия ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон, дигар давлат осон нест. хароҷот зиёд мешавад. ва ғайри нафаро низ зиёд мегӯянд ки мо дар Русия ҳастем ва мехоҳем ки ҳуҷҷатҳоро ислоҳ кунем ва чихел кунем, кор мекунем, рафтан мушкил аст, масалан хароҷот зиёд мешавад. барои ин давернас мегӯянд ваколатнома ба номи шахси боваринок равон кунед ба ҳамон Тоҷикистон, Ӯзбекистон ё дигар давлат. вақте шумо давернас равон мекунед, он шахсият ба ҷои шумо метавонад ки анами ҳуҷҷатҳои шуморо масалан кадом ҳуҷҷати шумо хато бошад метавонад ислоҳ кунад ва равон кунад. шумо бемалол дар Русия кор ва зиндагонӣ мекунед ва ҳуҷҷатҳои худро дар асоси давернас ваколатнома ба ҳамон шахсе ки медиҳед, яъне ки ислоҳ карда ба шумо равон мекунанд. барое ки хато нашавад, барое ки ба шумо проблема нашавад, пеш аз ҳама дар ҳамон худи Тоҷикистон тамоми ҳуҷҷатҳоро санҷида, як ба як ҳарф яъне рақамҳоро санҷида дида, баъдан сафари дигар давлат кунед. на ин ки Россия, дигар давлат ҳам ҳозир мана бинед бо грин карта Америка мераванд шаҳрвандони Тоҷикистон ва дигар давлатҳо. вақте ки шумо меравед, ҳамон Америка ҳам ҳамин хел аст. як ҳарф хато бошад, ба шумо мушкилӣ мешавад. шумо бинед ки чӣ қадар мушкил аст ки як ҳарф агар хато бошад дар бораи яъне оянда гирифтани шаҳрвандии ҳамон давлат бениҳоят мушкил аст. кадом давлате ки набошад, на ин ки Россия, дигар давлатҳо низ назорат мебаранд, тафтиш мебаранд, барои як ҳарф шуда шуморо меҳнати яксолаи шуморо яъне барбод медиҳанд, мегардонанд. ё ки иваз карда биё, ё ки отказ мекунанд, рад мекунанд. барои ҳамин шумо эҳтиёт бошед. худи шумо ҳуҷҷатҳои худатонро тафтиш баред. ягон мушкилӣ надорад. ба забони тоҷикӣ, русӣ навишта шуданд. ягон мушкилӣ нест дар тафтиши ҳуҷҷат. пурра тафтиш кунед, як ба як тамоми ҳуҷҷатҳоро, шаҳодатномаи таваллуд, аттестат, диплом, хати ЗАГС, военный билет ва ҳуҷҷатҳои падару модар аз шаҳодатномаи таваллуд сар карда ва аз падару модар шаҳодатномаи таваллуд ва паспорти онҳо, ва аз акау додар, апау хоҳар шаҳодатномаи таваллуд ва паспорти онҳо, аз фарзандон низ ҳамин хел пурра ҳамаи ҳуҷҷатҳоро монда як ба як тафтиш кунед. ягон хатогӣ бошад ислоҳ кунед, баъдан сафари дигар давлатҳо кунед, то ки сарсону саргардона шавед. дар амони худованд бошед. саволҳо бошад дар поёни комментария нависед. вақт шавад ба саволҳои шумо ман ҷавоб мегардонам.